Дар ёди мардуми тоҷик, дар ёди мардуми ҳамаи кураи замин мемонад. Парвардигор аз 10,000 ном барои Фирдавсӣ дар он дунё пури вай фарзанди офаридаи вай Суҳроб аз Худои бузургвор талаб мекунад, ки рӯҳаш шод бошад, илоҳ Фирдавсӣ дар биҳишт бошад. Набошад, арвоҳи падари манам ту шод бикунӣ, ту дуоша мегирӣ. Ман баъди ту як чанд грамм муки манам дод. Ҳамин ҳозир қабр отаи мана Аброхон ёвад, ман тамоман потрясён мешавам. Бугӯ, оператсия барои чӣ? Барои чӣ? Ман бумурам, наметавонам ёфта. Ё бобо набошад, медонам территория. Памятат назад тра. Худо хоста бошад, фикр. Яки мо ягон қабр ягон набарӣ. На, ин память Аброхон зур даст кун. Як буланди забони. Ами тарафҳои амишон аниқ медонам, ки ами тараф. Пуфрӯ. Мерем, мерем. Пуфрӯ. О, рафт. Ин аз таврисҳои камбағало. Мара агар ҳозир ҳама қаҳре гӯй, ман дур ҳайрон мешавам. Бачааш намеёвад. Ке, аммо сараш набарасем, мепахам. Устод, чанд сол шуд инҷа будем? 20, 15? 30 сол зиёд. Як нозукӣ дора ҳамрохон. Ҳама тепҳо монанда охи. Ӯ сана барои монанда, ин сана барои монанда. Ту хато кардӣ, бояд боборо меовардӣ. Намеоварӣ. Намеоварӣ. Гумай. Болои ҳамон ҷияни худша як мо сада мегирем. Шумо чӣ мегиред? Инем қариб будам. Ҳам ҷиянашда, ҳам худашда. Инро кандам буд, наистам. Канда будам? Омед, хоп, лаквар дигар бумрем, намеоварем. Аммо бачаи макӣ наёва, мо намеоварем. Аммо канда бурдасан? Набудам дар вақте ки мо омадем. Последний знак буд. Хай, буков, буков. Буков. Ёфтӣ? Кане. Утепада. Кани? Кани. Не может быть. Не, ин қабри падари ман не. Ина ҷияншон, не, дарахти садае ки гуфтем ку, ина байншонда ин аст. Ҳамина бачаро ки буд. Савдани ина гуфт. Омид. Даҷон, аз замину то осмон бахшиш мепурсам. Ман аз замин то осмон гунаҳгорам, ки ман то ҳамин вақта қабри туро бо обод накардам. Ин як бародар маро Худо равон кардааст ҳамроҳхон. Қатъи бародари ман ҳамроҳхон боло сарат ягон санг мемонем. Даҷон, имконият ёфтам, бо омада қабрто обод мекунам. Ҳар гуноҳе кардам, кам хидмат кардам, гуноҳои маро бубахш. Омин. Обтар гуфта наметавонам. Ами калима биё бобо гап зан наметавонам. Боборо фарод кун. Боборо фарод кун. 70-80 сол буд, ман рафту омад дорам. Ина ҷои хоби ман. Роҳи ката. Бугу бугу я. Ин намозхона мурд кас. Ассалому алайкум тақсир. Аму характер, аму характер монда. Охир чарота тақсир дар мусулмонӣ меҳмон падарманатам бошад наста бошад. Чиба телефон намекунем. Дигар ҳеч кас нишон. Ҳозир клубомон ай клуб рафта истодам, ман гуфтам то боборо надидам намеравам. Гуфтам ҳозир ту мекунӣ, як ту мекунӣ. Ту бикун чӣ хел дар кор аст. Ина нудам гуфтам нақл кардам, кати дами бачада хонаам акир намеравам, бачаҳоам акир меравам. Бобонам онҷа шаво авқоту метавад, бобонам онҷа хоб мекунам. Як вақто утка доштем, уткоошанро мегирам. Ана гӯш кунед, бачаҳо ҳаматон гӯш кунед. Мо қатъии подожди, мо қатъии ай синфи поён то синфи 10 ҷо хонем. Ами ёдат ҳаст инами? Мустафо, Мустафо. Мурд, а? Хунам мурд. И мурд раҳматӣ, иам мурд. Баъд ино ма мемурам. Инами территория як оғоза мехондем синфи 1. Полиш мерафтем. Китоб намемонем. Полиш. Ине тои. Полиш листова. Ана бобо, ине ман. Ана бачаҳо барои тарих нависед. Ҳозир мурдам зиндаша инега. Ҳозир мара як бор гӯш мекунӣ? Реши ки айти карол айма. Айма. И рост бугу дурӯғ. Ёдам нест. Раҳматулло. Зинда? Зинда ё мурда? Ами ҷӯраи маро нишон зиндаош. Ами як даста зинда? Гӯш кун. Ман зиндаи. Ман зиндаем. Ту зиндаӣ. Бачаҳо чапа задед.